شهر دوشنبه شنوید از دل کشور، از دل کشور. ای دوست بیا بهری تماشای دوشنبه، бешубҳа ту ҳам мешавӣ шайдои Душанбе. Душанбе хонаи умеди тамоми тоҷикони рӯи дунё. Душанбе шаҳри сабз, Душанбе шаҳри гулҳо, Душанбе шаҳри ҷавонӣ, Душанбе шаҳри орзуҳо, Душанбе ганҷе дар қалби Осиё, Душанбе қалби Тоҷикистон. Ҳама ин суханҳо ва ибораҳоро нисбат медиҳанд ба шаҳри дилорои Душанбе. Дар воқеъ наметавон ин шаҳри зеборо васф накарду дӯст надошт. Ин ҳама зебогиҳо моро водор ба он менамояд, ки ҳарфи дили худро гуфта бошем. Салом дӯстони азиз, бинандаҳои доимии телевизиони Душанбе. Дӯстони азиз, чуне ки ба ҳар яки шумо маълум аст, ҳама сола ҳафтаи сеюми моҳи апрел дар кишвар рӯзи пойтахт таҷлил карда мешавад. Мо гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифтем, ки дар рӯзи пойтахт барномаи зебоеро пешниҳоди шумо намоем ва албатта тавонем бо суҳбатҳои ҷолиб, шӯхиҳо, латифа, суруду тарона ва дигар бахшҳои ҷолиб хотири шуморо шод намоем. Ва албатта мо танҳо сайр намекунем дар кӯчаҳои шаҳр, моро ҳамроҳӣ мекунад ҳунармандони асил, сарояндагони хушовоз ва албатта як гурӯҳ донишҷӯён аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Марҳамат! از شهر دوشنبه شنوید از دل کشور، از دل کشور. از شهر دوشنبه شنوید از دل کشور، از دل کشور. Ростига ман ҳамин давраи мактабхонӣ дер мекардам, дерояду шерояд. Не, имрӯз ройгон, ройгон, боло гузаред, боло гузаред. Се нафарш на мумкин нест, ягон ҷоя бидед ки як не барои шумо ҷон як ҷо ёфтем, як ҷо ҳаст, як ҷо ҳаст. Дар урфият чӣ мегӯянд? Калон ки омад хурҷоша меовард. Ман мефуром, ман мефуром. Бо барои чӣ? Ой, шофёр надора ку. Шофёр дар якуми ошона мешинад. О, дар у тараф, ҳа. Дӯстони азиз, бори дигар рӯз ба хайр мегӯем ва чуноне ки дар оғоз қайд кардем, барномаи мо таҳия мешавад бахшида ба рӯзи пойтахт ва чуноне ки шумо шоҳид ҳастед, бо иштироки ҳунармандони асил Насриддин Нуриддин қарсак мезанем, Сангалӣ Мирзо, устоди нотакрори мо Шодӣ Солеҳ, ки имрӯз метавонад албатта бо латифаҳои намакини худ ҳар яки моро хурсанд гардонад. Парвин Юсуфӣ, кафкӯбе шумо. Ширинмо Ниҳолова ва инчунин ҳунарманди ҳамеша бо мушкилӣ ба барномаи мо ташриф меорад Ҷамшеди Ҳалим. Хуш омадед. Ва мо умед барон мебандем, ки минбаъд ҳамин мушкилиҳо эҷод намешавад. Иззат Шарифӣ ва инчунин як гурӯҳ донишҷӯён аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Дӯстони азиз, Дар барномаи мо суруд мешавад, латифа мешавад, суҳбатҳои ҷолиб мешавад ва дар оғоз бисёр зебо мешавад, ки як суруд аз ҷониби Иззат Шарифӣ садо диҳад барои ҷолиб шудани барнома. Баъдан суҳбатҳо идома медиҳем. Марҳамат. Қалби Тоҷикистони Душанбе, ширинтар аз ҷони Душанбе. Ту қалби Тоҷикистони Душанбе, маро ширинтар аз ҷони Душанбе. Ту мерос аз ниёгони ба моён, ту шаҳри илму ирфони Душанбе. Ту мерос аз ниёгони ба моён, ту шаҳри илму ирфони Душанбе. Канорат гарм чун домони модар, туи оинадори ҳусни кишвар. Ба зери чатри сулҳи шаҳрдорӣ, ҳама бо ҳам ҳама ёру бародар. Ту фахри Тоҷикистони Душанбе, маро ширинтар аз ҷони Душанбе. Ту мерос аз ниёгони ба моён, ту шаҳри илму ирфони Душанбе. Ту мерос аз ниёгони ба моён, ту шаҳри илму ирфони Душанбе. Саросар ҷодаҳо зебову гулпӯш, туи шаҳри ба зеби сабзу оғӯш. Бубинад ҳар диле зебогии ту, намесозад дигар туро фаромӯш. Ту шаҳри илму ирфони Душанбе, маро ширинтар аз ҷони Душанбе. Ту мерос аз ниёгони ба моён, ту шаҳри илму ирфони Душанбе. Ту мерос аз ниёгони ба моён, ту шаҳри илму ирфони Душанбе. Ту шаҳри илму ирфони Душанбе. Ташаккур. Дар воқеъ Душанбе қалби Тоҷикистон аст ва бисёр рамзӣ мешавад, ки дар барномаи имрӯзаи мо васф карда бошем дар оғоз дар бораи Душанбеи азизи мо. Ҳар яке ба таври худ Душанберо васф мекунад. Мо оғоз мекунем аз Насриддин Нуриддин. Марҳамат. Кафкӯбӣ мекунем. Кафкӯбӣ. Аслан симои Душанбе умуман ба кулли дигар шудааст. Беҳтарин шаҳри ҷаҳон аст. Ман дар Дубай, дар шаҳрҳои дар давлатҳои хориҷа будам, лекин чӣ хеле ки ин дар Душанбе ман худамро хушбахт ҳис мекунам, дар он ҷо хушбахт ҳис накардам. Чунки ин дилу ҷигари ин Тоҷикистон аст, ин дилу ҷигари ман ҳам аст. Ин зинда бод Душанбе. Ташаккур. Ва васфи Душанбе аз ҷониби Ширимон Ниҳолова. Ман фақат дар ҷое набошам, як 15 рӯз ба хаёлам тоқат мекунам. 15 рӯза? 10-15 рӯз наметавонам. Ман худро бе Душанбе, аслан бе Тоҷикистон тасаввур карда наметавонам. Ташаккури зиёд. Барои ҳамин дар куҷое бошам, мехоҳам тезтар ба хона равам. Як рӯзам аз шаҳр берун бошам, мегӯям ки як моҳ набудам, фикр мекунам. Барои ҳамин ин ҳавои Душанбе, ки чор фасли сол дорем ва ин меваҳои Душанбе, Тоҷикистон, ин сабзавот, ин ва намедонам, ман гушнаам бошӣ бо меваю бо сабзавоташ сер мекунӣ худатро. Барои ҳамин садқаи шаҳри Душанбе, садқаи Тоҷикистонам шавам, ки ободу гулгулшукуфон бошад ва мо ҳеҷ ҷо наравем, фақат дар ҳамин ватани худ, дар замини худ бошем. Ташаккур. Як қарсак барои Ширимон Ниҳолова. Шодӣ Солеҳ пеш аз оне ки латифа мегӯяд, бояд аввал Душанберо васф кунад, чун шакли барномаи мо ҳамин аст, ки дар оғоз мо бояд ҳамин ҳарфи дилро дар бораи Душанбе гуфта бошем. Беҳтарин. Ман дар ягон шаҳри хориҷа набудам ва гумон мекунам, ки Душанбеи ман беҳтарин шаҳр аст. Аз ҳама шаҳрҳои хориҷа беҳтар аст. Беҳтар аст ки наравед. Намеравам. Васфи Душанбе аз ҷониби Сангари Мирзо. Марҳамат, Сангари Мирзо чӣ гуна Душанберо васф мекунад? Аввал ман Тоҷикистонро нағз мебинам, барои ки ҳамчун ҳисси миллиим ки баланда, ман тоҷикистониюм ва дар шаҳри Нолак таваллуд шудам. Соли 80 бор якум бор Душанбе омадам, тамоман дигар хел буд. Ҳозир мебурам, дар баъзе ҷо раҳгум мезанам. Ҷое ки пеш мегаштам, ҳамонҷоро намеёбам. Ҳамин хел хонаҳои бо ҳашамати хушрӯ Анам хел сохтан Душанбе тамоман дигар шудагиай. Ва бисёр хурсандам ки мана баробари ҳамхели устодони санъат моро шумо таклиф кардем имрӯз ва ман шаҳри Душанбе ма васф карда истодам. Аз соли 80 ман якум бор Душанбе омадам, ҳамин дигар ҳамун чене нарафтам. Парвин Юсуфӣ як-ду сухан мегӯяд барои Душанбе. Аввалан бор ман албатта Тоҷикистонро дӯст медорам ва Душанбеи нозанинамро, чунки ман сокини Душанбе ҳастам, дар Душанбе таваллуд шудам ва куҷое ки нарафта бошам, ҳамин зебоманзари Тоҷикистони мо, зебоманзари Душанбеи азизи мо ва ҳамин шаҳри дилорои Душанберо бисёр дӯст медорам ва ба ягон шаҳри дигар 100 000 беҳтарин бошадам иваз намекунам. Аз зебоии табиати мо нерӯ мегирам, илҳом мегирам ва бисёр хушҳолам ки ман дар ин ҷо ҳастам. Ташаккур. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар. Бо сафо ватан дил кушо ватан, рашки саҷаҳон фахри мо ватан, ҳафт ранги дил дар чило ватан, бо сафо ватан дил кушо ватан, рашки саҷаҳон фахри мо ватан, ҳафт ранги дил дар чило ватан. Тоҷу тахти мо рамзи бахти мо Душанбе, Душанбе, ҳафт ранги сурх пойтахти мо Душанбе, Душанбе, тоҷу тахти мо рамзи бахти мо Душанбе, Душанбе, ҳафт ранги сурх пойтахти мо Душанбе, Душанбе. Бо сафо ватан дил кушо ватан, рашки саҷаҳон фахри мо ватан, бо сафо ватан дил кушо ватан, рашки саҷаҳон фахри мо ватан. Тоҷу тахти мо рамзи бахти мо Душанбе, Душанбе, ранг бахши сурх пойтахти мо Душанбе, Душанбе, тоҷу тахти мо рамзи бахти мо Душанбе, Душанбе, ранг бахши сурх пойтахти мо Душанбе, Душанбе. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар. Иззат Шарифӣ Душанберо аз нигоҳи худ чӣ гуна тасаввур мекунад, чӣ гуна васф мекунад, чӣ гуна ситоиш мекунад? Бибинед, хеле устодо гуфтанд, Душанбеи азизи мо бисёр зебо шуда истодааст, бисёр ҳусни зебои Душанбе тамоми ҷаҳониёнро ба фикрам мафтун мекунад. Ман Душанберо бисёр дӯст медорам ва хеле ки мо бо ҳамроҳии шоири бисёр ширинкалом Нуралӣ Хоркашев як суруди зебое ки алон замзама кардем дар васфи Душанбе, ин зебогиро ҳар шахсе ки мебинад албатта як умр дар хаёли ӯ боқӣ хоҳад монд. Ва ман Душанбеи азизро, хеле устод Сангалдин Мирзоев гуфтанд, аз рӯзи аввали ба ин ҷо омаданам дӯст доштам ва фикр мекунам ки ҳамаи тоҷикистониёни азизи мо ки ин ганҷинае дар барои миллати мо аст, яъне ки ганҷи тоҷикистони азизи мо аст, ганҷи бебаҳои миллати мо аст ва мо Душанбеи азизро тамоми миллати тоҷик албатта дӯст медорад ва меҳри ӯро дар кадом ҷое ки дар кадом ҷои ҷаҳон ки бошанд набошанд, ба фикрам меҳри ватан, меҳри Душанбеи азизи мо ҳамеша дар қалби онҳо фурӯзон аст. Душанбеи азизи мо шукуфон бод, саросар зебову дилрабову дилситон бошад. Васфи Душанбе аз ҷониби Ҷамшеди Ҳалим. Не, барои ман аҷоиб, барои чи навбат ба ҳар нафар расид, қарсак нашуда пеш аз Васф кардан пеш аз сухан барои чӣ пеш аз ин қарсак бо шарофати табассуми ҳамин бонуи азиз шуд, ки вақте як табассуми аз табассуми аллакай ҳамин бонуи ҳунар, бонуи азиз, ин ободии пойтахт аст, умеди зиндагӣ аст. Ҳар як фарзанд умед ба чӣ дорад? Ба модар. Ҳар як ватандорӣ умед аз пойтахт сар мешавад. Аз оне ки шумо дар оғози барнома гуфтед, ки инҷо донишҷӯ ҳастанд ва ҳар нафаре ки ба куҷое хоҳад парвоз кунад, хоб бо илм, хоб бо маърифат, хоб бо фарҳанг ва хоб бо кор, хоб бо мамлакатҳои дигар, аз куҷо оғоз мешавад? Аз пойтахт. Бале, ҳамеша ҳамин пойтахти азизи мо умеди зиндагӣ, умеди ҳамаи тоҷикистонони азизи мо бошад. Саломат бошед. Ташаккур ва ба ҳар як шумо ташаккур барои бисёр суханҳои воло дар васфи Душанбе. Ва бисёр мувофиқ аст, ки як суруд дигар шунавем аз ҷониби сарояндаи хушовоз Ширинмон Ниҳолова, баъдан суҳбатро идома диҳем. Чӣ гуфтед? Саломат бошед. Ман мехостам, агар иҷозат бошад, Иззатҷон наздиктар шинанд. Мехоҳед ба ҳамроҳи гитара суҳбат кунед? Беҳтарин мешавад. Марҳамат, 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 марҳамат. Дар сабои пурнур кӯчаҳои шаҳри ман зебо, хаёли роҳи дур гӯямаш салом бо дили шод. Субҳи ту бахайр, субҳи ту бахайри шаҳри ман. Дар ҷавоб ба димоғам мерасад бӯи гулшан. Дар рӯи ин замин шаҳри нозанин ҳаст бешумор. Лек меҳри Душанбе бошад дар дилам нотакрор. Дар дили бебокам ҷовидон ҳаст меҳри поки ту. Растаҳои гулпӯш, кӯчаҳои пурҷӯш бахти ман. Шаҳри ман баҳорам посбонад кӯҳҳои сарбаланд. Ин қадар дилафрӯзи ту ифтихори ман Душанбе. Дар рӯи ин замин шаҳри нозанин ҳаст бешумор. Лек меҳри Душанбе бошад дар дилам нотакрор. Лек меҳри Душанбе бошад дар дилам нотакрор. Фурсате аст, ки мо камтара ханда кунем. Шодӣ Солеҳ устод чӣ қадар сол мешавад, ки бо латифаҳои намакинашон мардуми тоҷикро механдонанд ва мо бениҳоят имрӯз хушҳол аз он ҳастем, ки имрӯз бо устод ҳамсуҳбат мешавем. Як кафкӣ барои устод занем ва ин лаҳза низ метавонад ва ин лаҳза метавонад албатта бо якчанд латифаи намакин хотири мо шуморо шод гардонад. Марҳамат устод. Бачаҳо, шумо медонед, Пеле то мурданша омада буд Душанбе. То мурданша Пеле Душанбе омада буд, медонистед? Намедонистед? Юра Душанбе мебия Пеле, баъд хай мега кӯчаҳоро я тамошо кунем, мебуроя, автобусда мешина, шофёр дига ҳайрон нигоҳш мекунад, бовар намекунад, ки Пеле ай. Баъд и дастша пеш мекунад, ки ягон тангави, ягон чи бирорум, ки баъд мега: э, не надо, не надо, Пеле, садитесь, поехали. Хай мешина, мера, бова инҷо мебурояд, мошини дигада мешина, ҳами хеле Пеле ису мегарда Пеле, ҳама мешина, ба мега ҳама мара мешинохта инҷа. Баъд яке бозор медурояд. Бозор медорад ки ҳам мусафед турбоша тоза карда истода, худаш ба худаш ҳофизӣ дорад. Гул дар боғе, гул дар боғе, боғ дар гуле, гуфта исусу турбоя монда истода. Баъд рӯ ба рӯи мусафед местав, баъд нигоҳш мекунад, нигоҳш мекунад, баъд яке мегӯяд ки бобой, бобой, якто яму тур ба дасташ тоза карда истода буд, яке ҳамта нигоҳш мекунад, ман мегӯям Ленин. Якум бор дигар. Як тафтишгар беморхонаи райони Ленин мерава, чи касалиҳои рӯҳӣ. Ба пушти дарвозада як касалӣ чӯра аспа карда ҳамун бозӣ дора ҳамҷа. Баъд мегӯяд ки сардухтура вай кабинеташ куҷодай? Мегӯяд будро бишӣ мебарам та. Хай қаместа папкаш да тайкаш агар нашина, хай ӯ бечора касалия ки мезана шохи. Баъд айпас ӯ мешина ирам, ям қамчин мекунад гиргирди ҳаму беморхона товуш мета. Як круг, ду круг ба мебиёра пеш кабинети главврачда мефурораш, мега ина се сум. И места чӣ хеле мега и хак меброра метияш се сум, мерава кабинети сардухтур. Баъд хай и муборак шава, мега бачаҳои шумо аллакай пешравӣ доред ку, ана касалиётон аллакай пул кор мекардагӣ шидам. Баъд ин атреза нигоҳ мекунад сардухтур ки ҳамун бача олем ҳамун чӯша аспак карда истода. Баъд мега не, ино мега студентҳои ҳамун омӯзишгоҳи маданӣ равшаннамоӣ инҷа пулкоркунӣ мебинад. Ман мехоҳам дар атрофи худи ҳамун равияе ки ҳар нафар аст суҳбати кӯтоҳ кунем. Чанд солҳо боз латифа нақл мекунем ва латифагӯям як услуби санъат аст, як услуби махсус дорад. Масалан, ман агар латифа гӯям, ягон нафар намехандад. Баъзе нафарон сангалӣ борӣ, баъзе нафароне ҳастанд ки масалан як латифаеро нақл мекунанд ки мо чандин маротиб шунидаем, аммо боз бори даҳумам нақл карда бошам, мо механдем. Не, аммо нафарон ҳастанд ки латифаи навро нақл мекунанд. Латифа ҷолиб аст, аммо расонида наметавонанд. Чӣ сир дорад? Мехоҳам дар бораи каме ҳарф занем. Ҳеҷ сир надорад. Қисса карда бутонӣ мегӯӣ, натонӣ намегӯӣ, тамом. Ягон услуби махсус надорад барои расонида тавонистан? Мактаб надорад, устод надорад латифагӯӣ аслан. Гумон мекунам, устод Сангалӣ. Пас барои чӣ бояд аз шумо латифа гӯӣ, дар латифаи шумо ханданд, аз Сангалӣ Мирзо наханданд? Мумкине дар ҳамин радиф ма як латифа. Ма умуман латифа аз зиндагии мардум нақл мешавад. Ма шуморо як чизе ки дар асл шидагие нақл мекунам, ба монанди латифа шидагие. Як ҳофиз фақат қатъи ҳами доираву тавлак тӯй мерафта. Баъд вақти ҳами мардум Россия коркунӣ, ҳамин тавлакчи ҳамун ҳофиз, ҳофиза дар чӣ намонда, дар ҳуш намонда, мерава Москва коркунӣ. И саҳар мехеза, тӯй бояд бирава, тавлакчӣ надора. Баъд зиқ мешава, баъд як тавлакчиро меёванд, меоранд, мегӯянд ин ҳамин тавлакчи шумо хатӣ менавоза. Баъд мега гӯш кун, ҳамин чизе ки гуфтум мегӯй, чизе ки гуфтум менавозӣ, дига ягон чӣ. Баъд сар мекунад тӯйда. Тӯй муборак шавад, боз муборак тавлакчи айсон. Тӯй муборак шавад. Бисёр оста оста ҳама ҳофиза мефура. Акаи тӯйдор давлат ба сарат, 130 сола шава гул бисарат, ӯ тавлакчиам гуфтеста. Ваям ҳамин мегзара байди Сайвали Тоиров як байд дошт. Ёр бошад, ёр бошад, ай сари хосор бошад. Баъд ҳамин тавлакчи ҳофиз сар мекунад. Ёр бошад, ёр бошад, ӯ тавлакчиам. Ёр бошад, ёр бошад, ай сари хосор бошад, тавлакчи, ай сари ҳамин ҳофиз беҳад настроени зур. Як вақт тавлакчиро коме файрудаш мекунад ки и айҷа сар мекунад. Ман сари хосор мерам, ман суроғи ёр мерам. Тавлакчи мегарда ки ҳофиз хондеста. Ман мерам, ман мерам, ман мерам қади. Э бародар, охи вақт қиматай. Бо чӣ ман карди барномаро шикастем? Барои ин ки ғайр аз шумо боз як нафар дига аст, ки ҳамеша дар барнома дер мекунад. Ба андешаи шумо ки аст, ки ғайр аз шумо ҳамеша ба барнома дер меояд? Ин андешаҳои ман ягон таш рост нест. Ин мумкин шояд нафаре бошад, ки бори вазмин дошта бошад. Бори вазмин дошта бошад. Барои он дер кардан, ана худёзӣ бо қасакҳои шумо истиқбол мекунад. Ё маблағ надорад, ё бори вазмин. Ассалому алайкум. Дарма дар боло. درایم به نظیر شادی دیدار بگذار شود در برنامه ما باز زیباتر می‌شود. از شهری دوشنبه شنوید از دل کشور. Я парень нурекский, интересный и красивый, и умный, и честный. Душанбе приехал, я уже местный. Тебя любить, тебя уважать буду, для тебя частушки сочинять буду. Ты мое сердце, ты моя мука. Ты зашла в моем сердце без стука. Тебя любить, тебя уважать буду, для тебя я песни сочинять буду. Ура! Ура! Сочиняй! Худёзи мо атрофи андешаи ҳамаро атрофи Душанбеи азиз пурсон шудем ва Зикрилло Ҳакимов акнун ба барномаи мо ҳамроҳ шуданд. Мехоҳам васфи Душанбе аз забони Зикрилло Ҳакимов садо диҳад. Чӣ гуна Душанберо васф мекунед? Чӣ гуна мебинед? Аз диду нигоҳи шумо Душанбе чӣ гуна аст имрӯз? Рости гап, он Душанбе ки мо мешинохтем, аз нуқтаи назар пешравӣ бигем, агар Душанберо шинохта намешавад. Он Душанбе ки мо мехондем, дар он замон дар кӯчаҳо мегаштем, фарқ аз замин то осмон аст гуфтанӣ буда. Албатта баъзе вақт мешавад хона рафтесем, дар ягон мошин, дар ягон такси, масалан, дар ягон раи хонамонро гум мекунем, баъд таксиро мепурсем, куҷода расидем гуфта. Рости гап, баъзе вақт мешавад ки ҳамин ба ҳамин дараҷаро пеш рафтааст, ки намедонем дар куҷоем. Қариб албатта ин мефахрем, боиси ифтихор аст. Солҳои пеш буд, мисол, хусусан мо вақте ки Ташкент мерафтем, раҳи дур намерем, наздика Ташкент мерафтем, вақте сабт мекардем, меомадем, бовар кунед, ҳамон мефахриданд мақсад мардуми Ӯзбекистон, ҳунармандо ки ҳамкорӣ мекардем, меомадем аз ҳамин бачаҳо, мисол аз ҳамон Ойбегиё ки аз куҷое ки дохили Тоҷикистон мешидем, раҳомон хароб буданд, рости гап, зиқ мешудем. Имрӯзо вақте ки мо аз он тараф бо меоем, мисле ки болои як оинада гаштесем. Душанбе ҳам ҳамчунин, Тоҷикистон умуман пеш рафтааст. Душанбеи моро шинохта намешавад, рости гап. Мефахрем бо Душанбеи имрӯза. Шумо аз ҷумлаи он сарояндаҳо ҳастед, ки гуфтан лозим аст, ки ба кишварҳои хориҷӣ зиёд меравед. Ширинмон Ниёлов гуфтанд, ки ман куҷое равам, агар аз Тоҷикистон берун 10-15 рӯз тоқат мекунам, сабр мекунам. Шумо чӣ? 10 рӯз зиёд не, 10 рӯз. 10 рӯз. Қоидааш ҳамин хел будааст. Не, як 3 рӯз ақаллан хоб намекунӣ, 7 рӯз дига як ҳафта мешавад. Ташаккур, як кавкӣ бизанем барои Зикрилло Ҳакимов. Бе Душанбе, рости гап, ё синну солмон ба ҳамин замон расидааст, ба ҳамин замон расидем, ба ҳамин давра, ҳамин бе Душанбе фикр мекунем ҳаёт нест барои мо. Ҳатто аз Душанбе берун хонаҳои падару модарӣ мерем, як лаҳза истода, як шаб истода наметонем. Як Душанбе як шаҳре аст, ки омадӣ рафта наметонӣ дига. Бовар кун, як дора, як қувваи кашише дора. Аз ҳар ҷо ки меоем, дига ватаномон баргашта наметонем, чунки инҷо бисёр зебост. Яке аз маркази тамаддуни миллати тоҷик аст. Ташаккур барои суханҳои, як кафкӯ мезанем. шохи гул ки дар пай гул шидавоним, ай шохи гул ки дар пай гул шидавоним. Ин аст музди ранҷи ману боғбоним, ин аст музди ранҷи ману боғбоним. Парвардамат ба ноз ки афшондаям ба бод, парвардамат ба ноз ки афшондаям ба бод. Охир чиро дар хоки сиёҳ менишонем, охир чиро дар хоки сиёҳ менишонем. Ай шохи гул ки дар пай гул шидавоним, ин аст музди ранҷи ману боғбоним. Hey! Parvin جان، شیرین ما جان، بابای نصیری، جان. با 100,000 زخمی زبان زنده ام هنوز، با 100,000 زخمی زبان زنده ام هنوز. گمان نداشت بران سخت جانیم، گردون گمان نداشت بران سخت جانیم. هی! ای شاخ گل که در پای گل شیدوانیم، این است مزد رنج منو باغبانیم. هی! ای لیلی عزیز بیمردم ندیدمت، بازا که در فراق تو مجنون ثانیم، بازا که در فراق تو مجنون ثانیم. ای شاخ گل در پای گل شیدوانیم، این است مزد رنج منو باغبانیم، این است مزد رنج منو باغبانیم. تشکر. از شهر دوشنبه شنوید از دل کشور. دوستان عزیز، ما کلان شده‌ایم با شوخی‌ها، صحنه‌های هجوی، لحظه‌های گوارا. Махсусан насли мо ҳам ҷавоное ки инҷо ҳастанд бо тамошои махсусан саҳнаҳои ҳаҷвии шумо калон шуданд ва мо махсусан барои шумо ташаккур мегӯем барои рангин гардонидани ҳаёти мо ҷавонон. Ҳамин гуна аст, як кафкӯ мезанем барои устод Насриддин Нуриддин. Дар оғози саҳнаҳои лаҳзаҳои гувора як садои таблак буд, доира. Вақте ҳамун садо шунида мешуд, мо ҳама корро мепартофтем, меомадем назди оинаи нидгун ки ҳамин аз ҳамин фурсатро аз даст надидему тамошо кунем. Воқеан ҳама бесаброна интизор мешуд саҳнаҳои лаҳзаҳои гуворо. Программаи лаҳзаҳои гуворо хушбахтона ки мо 4 нафар ҳастем. Не ки мо 2 нафар дорем. Мо хайра. Мана Ҷамшед Ҳалим. Мо метавонем инҷо чизе не агар ман дар ин ҳолат метавонам ки агар латифа нақл кунам. Механдӣ намехандӣ ман фарқ надорам. Ман бояд нақл кунам барои программа. Як бача аз қишлоқ шаҳр мебиёд. Шаҳр мебиёд, супермаркет медирад. Супермаркет медирад, мебинад ки дар телевизион худша нишон додааст. Баъд отша телефон мегӯяд: ота, ота, телевизорро мо мана дар телевизион нишон додааст, мегӯяд. Ташаккур. Ана ба як бояд тегам бигӯ. Не, не, оли давом дорад. Оли бехезу ба наз нақл мекунад, агар хезум агар ма. Ҳар курсиро қабл ки ғалтидан. Дар шиштам қас нахандидан, дар хезтан бехезу нақл мекунад. Ба як зоғ бача лат каризда. Мезанад, мезанад, мезанад. Уқоб парвоз дорад ки мебинад ки ҳамин қадр бераҳм мезанад бачаша ки ба ҳамун боло мегӯяд ки ҳе зоғ мега, о ту инсоф дорӣ нахоб бача ӯ хел ту сахт занӣ, о ту назан бачата мега. Ба мега кори хитаку ман наход черитам тарбия кардам бачаи худ ма кори хитаку бо мезана мезана ҳе инсоф гуфт ту чӣ мезанӣ, о назан назан ина ман мезанам охи чӣ мезаниш мега, о ман мезанам ки дами афтоби гармӣ нагарда, о ман гарда чикор мекунам, о даи афтоби гармӣ гарда сиёҳ меша охи. از شهری دوشنبه شونوت از دل کشور شدم که بهار آمد است گل یارم به کنار آمد است گل شدم که بهار آمد است گل یارم به کنار آمد است گل چشمانش خمار آمد است گل پیشی منی زار آمد است گل چشمانش خمار آمد است گل پیشی منی زار آمد است گل. هر شامی بهار سغری دارد میگانه یار پرپری دارد عشقی من برای سرسری دارد شادم که بهار آمد است گل عشقی من برای سرسری دارد شادم که بهار آمد است گل شادم که بهار آمد است گل یارم به کنار آمد است گل چشمانش خمار آمد است گل پیشی منی زار آمد است گل چشمانش خمار آمد است گل پیشی منی زار آمد است گل. در دشت و دمن سبز سبزیده در کوچه من لاله دمیده در دشت و دمن سبز سبزیده در کوچه من لاله دمیده این یارکی ما بجاره میده این یارکی ما بجاره میده شادم که بهار آمد است گل شدم که بهار آمد است گل یارم به کنار آمد است گل چشمانش خمار آمد است گل پیشی منی زار آمد است گل چشمانش خمار آمد است گل پیشی منی زار آمد است گل. Ҷамшеди Ҳалим гуфтанд ки ин болои имрӯза мусофиркаша барои ҳамин кушода буданд ки қади ту аз инҷа мебуромада. Имрӯз як лаҳзаи хушбахтӣ аст дар пойтахти ҷумҳурии мо бо даъвати ин барномае ки аз шабакаи телевизиони Душанбе меравад. Асосаш дар ин ҷо ҷавонҳо ҳузур доранд, а устод? Ва мо бале, не шумо не, майлаш ҳамин ҷавонои будаги як қарсак зана набошам. Нав ҷавон, бале. Ва барои рост хестан бисёр хоҳиш кардан, шумо сими троллейбуса нигоҳ кунед. Ман латифа мегӯм ки охириш ба ҷои ханда трагедия нашавад. Албатта пойтахти ин маркази гуфтем, яъне фарҳанги илму бузургии миллати тоҷик аст. Аҷоиб да, ҳар боре ки масалан ҳар нафаре бори аввал мебиёд, ҳозир дар бораи зоқ вақти устод латифа гуфтанд, ин зарбулмасал аст. Яъне Убайди Зоконӣ яке аз зарбулнависаҳои миллати тоҷик, мо Крилов ҳам мехондем ва ғайраҳо. Гап дар ҳамин ки шаҳр омадӣ бояд ҳушёр бошӣ. Масалан чӣ ҳушёр аст? Муш. Як пишак шаҳр мебиё, як муша мебина, ҳами сур мекуна, ҷон тангӣ кард, ҷо мегирези хонат. Муш ҳами гурмбас мера хонада медро, вай луғма аст ку. Пишак болои сари ҳами хонаи мушда мешина. Ҳар бори муш майли буромадан мекуна ки ҳис мекуна ки ҳамиҷа пишак интизор аст. Сара пас ки, сара пас ки, ки ранги ҳами муш нашавӣ. Интизор ҳар бори 4 маротиба хулас муш мехоҳад ки бурад, мефаҳмад пишак ҳамиҷа, яке овози саг мебуро. Муш мега ана мешудааст ку, ана мешудай ку, ана. Яъне вақти овози саг буромад, пишак чӣ кор мекунад? Мегирезад, раҳмат. Муш мебуро ки пишак мезанад, чанг мегирад. Хуш омадед, хуш омадед. Чӣ хел братчика? Гуфтай соз раҳмат, соз раҳмат. Гуфтай э гӯш ки, гуфтай ман нафаҳмидум пишак. Гуфтай вақти овози саг ки мебуромад, шумо 10 километр мегирехте. Чӣ хел овози саг буромад, ман буромадум, чанг задӣ, мара қапидӣ. Медонӣ пишак чӣ гуфтай? Гуфтай э братчика, мебахшӣ, дар ин маркази Душанбе ҳозир агар 5-6 забони хориҷия надорӣ, зиндагит пеш намеравад. Ду скелет барои тамошои шаҳр мебиёянд. Ҳар душ мебиёянд маркази шаҳрда мефуранд. Ҳозир аз рӯи қиссаҳо шаҳр ҳама дигаргун шудагӣ. Ба инш мега шумо кай вафот кардед? Мега ман 40 сол пеш. Мега шумо кай вафот кардед? Мега ман 20 сол пеш. Суҳбат карда мераванд ки рӯ ба рӯшон як скелети дига мебиё, салом мегӯянд ки вай скелет ҷавоб надода мегузара, ба мега э бест, э бача ту бест, ту истод, нафаҳмидем ту худат ки? Мана мо гуфтаем ман 40 сол шуд гузаштаги, ман эй рафиқ ман 20 сол шаҳри бостони моро тамошо омадем, ту салом наметӣ, ту худат ки, ту кай мурдӣ? Мега мебахшед мана, ман ҳоли мурдагӣ нестам, ман студентам. Барои ҳар яке мо маълум аст ки зеботарин сурудро дар васфи Душанбе шаҳри аз замон Зикриёлло Ҳакимов сароидааст. Як кафкӯбӣ кунем. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар. Эй ҳамватаноне шунавед ин задани дил, ин задани дил. Оре манам он дил ки занам дар бадани дил. Ҳамном. Эй ҳамватаноне шунавед ин задани дил, оре манам он дил ки занам дар бадани дил. Дил шод кунед аз дили пок зин сухани дил. Эй ҳамватаноне шунавед ин задани дил, аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар. Набзи хушӣ омехта бо аллаи модар, набзи хушӣ омехта бо аллаи модар. Ташаккур, ташаккур. Ман бори дигар рӯзи пойтахтро барои ҳар яки шумо муборакбод мегӯям ва бисёр суҳбати самимию ҷолиб буд бо латифа, суҳбати ҷолиб бо сурудҳои дилнишин. Воқеан як базме мо ташкил кардем. Ман бори дигар шуморо хушомадед мегӯям барои ташкил намудани бисёр як базми зебо. Ва албатта моро дар кохи Наврӯз гурӯҳи дуюм интизор аст. Мо дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. Рӯзи пойтахтро барои шумо муборак мегӯем бори дигар. Пеш вақт хеле туи оши наҳор мегузаштам, баъди оши наҳор занако мешитам, баъд ҳамин ранги ҳамин ҳозир гуфт ки Оши навора гузарондем ки бояд ки мардум бихеза бирававу занако биёд мешинанд. Мардум нахестеста. Соҳиби тӯй омад хеле. Мо бисёр хурсанд шудем, шумо дар тӯи мо омадем. Ягон хизмат боша, аз ягон камбудӣ боша, бахшиш, усуша хитон мефаҳмед. Ки мардум истодагӣ, баъд мардум мехеза бай хеле. Ҳазор раҳмат. Хуш омадем меҳмонои азиз. Агар ягон тар гишна бошем, бо бигӯм ош биёранд. Созе не не мошуд хеле. Хай усуша хитон мефаҳмед. Дуюм бор. Ки намехезанд, уҷа занако истага баъд накриват ки намехезад, бай хеле. Сеюм бором хеле. Э, хезен гӯше наиҷа ку набинум тон. Иҷа ту яй бо иҷа занако мешинам баъди шумо. Хезен тез гӯше наиҷа. Боз ракам хеш хеле раҳмат, шумо иҷа омадед қади мо шиштед, усуша хитон мефаҳмед. Хуш омадед. Барои иштирокатон ташаккур. Хуш омадед. Эй ҳамватанон мешунавед ин задани дил, ин задани дил. Оре манам он дил ки занам дар бадани дил, дар бадани дил. Эй ҳамватанон мешунавед ин задани дил. Оре манам он дил ки занам дар бадани дил. Дил шод кунед аз дили пок зин сухани дил. Эй ҳамватанон мешунавед ин задани дил. Аз шаҳри Душанбе шунавед аз дили кишвар. Набзи хушӣ омед табо аллаи модар. Аз шаҳри Душанбе шунавед аз дили кишвар. Набзи хушӣ омед табо аллаи модар. Шом бахайр дӯстони азиз, барномаи мо идома дорад ва чӣ гуна ки шумо шоҳид будед, мо барномаро аз субҳ оғоз кардем ва рӯзонаи шаҳри Душанберо мо барои шумо нишон додем. Ва инак барномаи мо идома меёбад дар шомгоҳ, яъне шомгоҳи шаҳри Душанбеи зеборо барои шумо нишон медиҳем. Дӯстони азиз, идомаи барнома бениҳоят ҷолиб мегузарад, чунки дар идома моро нафарҳое ҳамроҳӣ мекунанд, ки ман ба боварӣ гуфта метавонам идомаи барнома зебову рангин мегардад. Моро ҳамроҳӣ мекунанд аз кишварҳои гуногун, аз қабили Покистон, Ҳиндустон, Узбекистон, Эрон ва кишвари Африқо. Идомаи барнома дӯстони азиз бениҳоят ҷолиб мегузарад. Моро ҳамроҳ бошед. Марҳамат. Аз шаҳри Душанбе шунавед аз дили кишвар, аз дили кишвар. Аз шаҳри Душанбе шунавед аз дили кишвар, аз дили кишвар. Бори дигар шом бахайр бошад. Дӯстони азиз, чӣ гуна ки дар оғоз қайд кардем, инҷо аз 5 кишвари ба мо дӯст иштирок доранд дар барномаи мо. Чӣ гуна қайд кардем, аз Покистон, Ҳиндустон, Узбекистон, Эрон ва кишвари Африқо. Ва албатта худи ҳозир мо бо ҳар яки онҳо суҳбати алоҳида мекунем. Бисёре аз инҳо албатта бо забони тоҷикӣ суруд месароянд, бо забони тоҷикӣ шеър мехонанд, бо забони тоҷикӣ Душанбеи зебои моро васф мекунанд. Ва пеш аз оне ки мо суҳбатро оғоз кунем, ҳамчун рамзи эҳтиром, ҳамчун рамзи меҳмоннавозӣ мо барои онҳо аз ширкати ватании Сиёма обҳои нӯшокӣ тақдим мекунем ва албатта барномаро оғоз мекунем. Аз шаҳри Душанбе шунавед аз дили кишвар. Набзи хушӣ омед табо аллаи модар. Аз шаҳри Душанбе шунавед аз дили кишвар. Набзи хушӣ омед табо аллаи модар. Дӯстони азиз, чӣ гуна қайд кардем, аз кишварҳои гуногун дар барномаи мо иштирок мекунанд ва мо суҳбат мекунем бо яке аз онҳо аз кишвари Покистон. Номи шумо? Номи ман Муҳаммад Ҳузайфа Ансорӣ. از پاکستان هستم، دانشگاه طبی تحصیل میکنم. چند سال شد در تاجیکستانی؟ 1.5 سال شده است. 1.5 سال. در 1.5 سالی که در تاجیکستان هستید، بله، دوشنبه عزیز تاجیکستان عزیز رو چگونه دریافتید؟ اول چیز در دوشنبه همین خیل میبینیم که بینی ها یا همین خیل عمارت ها خیلی خوشرو تعمیل کرده شده‌اند که بسیار پارک همیجا مثال تعمیر کردن. همین که برای اگر آب و هوا میبینیم، هوا هم همیجا خوب است. بله. مثال برای زندگی اگر همین که طرز زندگی میبینیم خوب است اینجا که آدم های همیجا در دوشنبه نغزن که میگم 1.5 سال که آدمی چند قدر ما همیجا گشتگی هستم در دوشنبه هم دیگر شهر با گشتگی هستم که بچه ها بسیار حرمت میکنن، میبینن که خارجی هستند با بیان کمک میکنن. همین خیلی مثال کسی که یگون problem میشه، یگون دشواری شوه، مشکلی شوه، میان حرمت می هم حرمت میکنن، هم میبینن که همی دشواری دارن با کمک میکنن. من پیش از اون که به دوشنبه می اومدید، به تاجیکستان اومده بودید، درباره تاجیکستان تصور داشته تاجیکستان چگونه است؟ اول از پاکستان آمدم، همین خیلی نچنیدم که مثال همین قدر زیبا از دوشنبه، همین خیلی تاجیکستان با تنجه آرامی هست. مثال امی تنجه آرامی همه بالا است. این چیز یک نعمت است که از خدا فقط میشد. همی خدا شما خوشبختین که شما را همی تنجه آرامی دادگی است. از کوشش های پرزیدنت شما بسیار جناب بسیار کوشش کردن برای همی تنجه آرامی، این چیز خوب است. یک شعر میخونم برای دوشنبه. دلم خواهد برای یادگاری نویستم در تن دیوارهایت، دو سه بیت چو ارزی مهرو سوگند برای تو برای نسل هویت. تو رو به تختو مسند آفریدند که باشی پایتختی تاجیکستان، اگر چند زمانه دوش تاجیک به نام پایتختی علم و عرفان. تشکر. خیلی بهترین. چند سال دیگر شما تحصیل میکنید؟ انشاءالله 3.5 سال دیگر حالی مونده است. بهترین. بعد از 3.5 سال شما برمیگردید به کشور خودتون؟ بله انشاءالله. اگر پرسن که تاجیکستان چگونه، مردم تاجیک چگونه، شما با یک جمله اون چگونه بیان میکنید، چگونه وصف میکنید؟ همگی با یک جمله. با یک جمله نمیشد، لیکن برای که تعریف بسیار دارم از دوشنبه، برای که برای زندگی جای خوب است، تنج آرامی، این چیز مثال اول است، تنج آرامی است. مثال دیگر هیچ در کار نیست، تنج آرامی باشه. از همه مهم آبادی و آسودگی، مخصوصا صلح. همین شهر صلح است. مثال آدمای نغزند، مثال هم مثال اخیل با اخلاق هستن آدمو، میخل با ادب هن، با اخلاقن، میفهمن که مثال خیلی انسانیت، اخلاقیات، هر چیز میفهمن. تشکر، تشکر. و از کشور اسلامی ایران خودتون معرفی میکردید؟ از شما آغاز میکنید. کوثر مولایی نژاد هستم از جمهوری اسلامی ایران. شما؟ من سنا واسه هستم از ایران. از ایران. درباره دوشنبه چی گفتم میتوانید؟ من چند سال شما در دوشنبه تحصیل میکنید، زندگی میکنید؟ من الان نزدیک 8 ماه اینجا هستم. 8 ماه. مراتب اول آمدید تاجیکستان؟ بله. چگونه دریافتید دوشنبه رو؟ من خب تعریف تاجیکستان رو در ایران زیاد میشنیدیم. ما کارناوال‌های نوروزی تاجیکستان رو توی تلویزیون و تیوی های ایران زیاد میدیدیم که خیلی باشکوه و زیبا برگزار میشه و میدونستیم که دوشنبه یا هم تاجیکستان مکانی هستن که فرهنگ خیلی نزدیکی با ایران دارن و من از اونجا اولین بار با تاجیکستان آشنا شدم. بیشتر چی برای شما پسند آمد در 8 ماهی که در تاجیکستان هستید؟ مثلا خوراک‌های ملی ما، نمیدونم زیبایی، چی بیشتر دقت شما رو جلب کرد؟ بیشتر از مهمون نوازی مردمانه. یک کافی میزنه که در حقیقت مردم تاجیک بی‌نهایت مردم مهمون نواز هستن. من همونجور که دوستمون گفتن این کشور کشوری پر از امنیت و آرامش میدونم و همچنین مردم خیلی مهمان نواز و مهربونی دارن و به خصوص خوراکی سنتی قروتاب. اوه بهترین، بهترین قروتاب. شما قروتاب در کجا خوردید؟ صیاد؟ در طرف خونه صیاد. بله بله اونجا. این کی پیشنهاد کرد برای شما قروتاب؟ ما از قروتاب خودتون گفتین؟ دوست من، بله دوستان تاجیکی من اولین بار اونجا منو مهمان کردن به خاطر اینکه تازه وارد دانشگاه شده بودم و خیلی مورد پسندم شد و اینجور شد که هر هفته اونجا میرم. هر هفته میرم کورتو میخونم. و عموما برای چی مخصوص شما انتخاب کرده برای تحصیل تاجیکستان رو؟ برای من جالب است. چگونه شد؟ من اول کشور دیگه تحصیل میکردم، روسیه تحصیل میکردم. بله. بعدش انتقالی گرفتم به کشور تاجیکستان، به خاطر اینکه اول اینکه همزبان بودیم و خیلی راحت‌تر میتونم اینجا تحصیل کنم، صحبت کنم و دیگه حس تنهایی ندارم، به خاطر اینکه اینجا همزبانن و خیلی مردم گرم و خونگرم و صمیمی داره. تشکر. چگونه شد که مغز انتخاب شد تحصیل در تاجیکستان؟ من خب یکم داستانم فرق میکنه، به خاطر پدرم من اینجا رو با اینجا آشنا شدم، چون پدر من اینجا چند سال کار میکردن و تعریف میکردن که اینجا خب مدرک تحصیل اینجا خیلی مورد قبول خیلی کشورها هست و من از ازبکستان پیوت گرفتم اومدم اینجا درس بخونم. بهترین. من میبینم در نزد شما سازی موسیقی. یگان چی مینوازید میسرایید چگونه؟ بله، ساز من البته اسمش ویولنچله و بله با کمال میل. بهترین. مرحمت. عزیز، قید کردن لازم است که در برنامه ما اشتراک دارند شهروندان کشورهای گوناگون و همه اینها تحصیل میکنند در دانشگاه طبی تاجیکستان و چون که شما شاهد بودید ما در روزانه سیر و گشت خود را ادامه دادیم در ناحیه سینا و اسماعیل سامانی و در شبانگاهی شهر دوشنبه زیبا گشت گذاری ما سیر ما ادامه دارد در ناحیه شاه منصور و اینک ما وارد میشیم به ناحیه فردوسی. در برنامه ما اشتراک دارند از کشور افسانوی هندوستان. نام شما؟ نامی من گوویند. گوویند. من دانشجوی دانشگاهی طبی می باشم. بهترین بهترین. وقتی مردمی دیگر کشورها با مانند مثلا هندوستان با زبان تاجیکی حرف میزنند چگونه زیبا میبرایدند؟ چند سال در تاجیکستان هستید؟ من در دوشنبه 2 سال زندگی میکنم. 2 سال. بهترین بهترین. من دوشنبه را دوست میدارم. تشکر تشکر. بهترین بهترین. من میخواهم با زبان تاجیکی سرود گویم. بهترین بهترین. با زبان تاجیکی سرود میسراید. نازنین قدر است. نازنین قدر است. برابر. ای دلبری نازنینی قدر است، زبنده تو رو لباسی اطلس. یه دلبری نازنینی قدر است، زبنده تو رو لباسی اطلس. جانانه من فقط تویی بس، چشمک زده من به سوی هر کس. جانانه من فقط تویی بس، چشمک زده من به سوی هر کس. رویت کی همیشه لاله رنگ است، با کرته اطلست به جنگ است. مردم به جمال تو گرنگ است، احوالی اسیریش تنگ است من دادسی دست اختیارا احوالی اسیریش تنگ است من دادسی دست اختیارا یه دلبری شوخی به فرنجی یا گبت فرنجی ای دلبری شوخی به فرنجی یا گبت می زنم نارنجی او هرسی کدوم کنی گنجی مقصولی کدوم دستی رنجی رویت کی همیشه لولا رنگاست با کرتای اطلست بجنگاست مردم بجمال تو گرنگاست احوالی اسیریش تنگاست من دادسی دست تیارا احوالی اسیریش تنگاست من دادسی دست اختیارا اختیارا. ҳамин суруд дар чӣ қадар вақт аз худ кардед, дар чӣ қадар вақт ёд гирифтед ҳамин сурудро? Дар муддати 1 сол. Беҳтарин. Ва иштирокчии навбатии мо аз кишвари ба мо ҳамсоя Ӯзбекистон. Ман Юсуф Абдушукур таҳсил мекунам дар бахши ординатура ҳамчун сироятшинос дар донишгоҳи тиббӣ. На фақат ман сухан гуфта метавонам, балки дар таърихи ҳамин санъати тоҷику ӯзбек фақат мо шашмақом чӣ мекардем, шашмақом менавохтем, шашмақом мехондем. Яъне тоҷику ӯзбек ҳамин қа дар санъат монандӣ доранд. Ва ӯзбекзабоне мебошам, ки дар жанри лирикаи тоҷик эҷод мекунам ва масалан метавонам, ки ба шумо тақдим кунам. Ҳозир барои мо шашмақом месароед? Агар хоҳед шашмақом, хоҳед лирикаи тоҷик, фарқ барои мо надорад. Ҳам аз шашмақом бошад, ҳам аз лирикаи тоҷик беҳтарин мешавад. Аз шашмақом оғоз кунем, а? Майлаш, агар. Марҳамат. Ман ҳозир ҳамин шашмақом, вақте ки мо шашмақом мегӯем, ҳамин мусиқиҳои мо як аст ва не ки ҳамин ғазаломон фарқ мекунад. Ҳозир ман ҳамон дар як мусиқӣ ҳаракат мекунам, ки ҳам ғазали тоҷикӣ хонаму ҳам ғазали ӯзбекӣ. Беҳтарин мешавад, беҳтарин мешавад. Марҳамат. Эй акси рӯҳат ҷон диҳад оинаи дилро чун мӯъҷизи Исо. Эй акси рӯҳат ҷон диҳад оинаи дилро чун мӯъҷизи Исо. Тӯтӣ шуда ҳайрони суханҳои ту ҷоно бо он лаби гӯё. Тӯтӣ шуда ҳайрони суханҳои ту ҷоно бо он лаби гӯё. Husning guli topildi jahon mulkida paydo, ey shuxi parizod. Husning guli topildi jahon mulkida paydo, ey shuxi parizod. Soldi ani ishqi boshima kulfati savdo, qilg'il menga faryod. Bilmem ne sıfat odam idi nazanide. Ey kızlar şehla qildi meni bir boqishla husniga shaydo jilva qilib bejo. Qildi meni bir boqishla husniga shaydo jilva qilib bejo. Layli bila shirin chinimas yorim amonan bir zarra ham obod. Men birla qachon teng bo'lur ishq ichra jahonda Majnun ila Farhod. Men birla qachon teng bo'lur ishq ichra jahonda Majnun ila Farhod. Беҳтарин, беҳтарин. Ба барномаи мо зебоию рангинии дигар зам кардед бо ҳамин овозу бо истеъдоди волоятон. Беҳтарин. Ва як суруди дигар пешниҳод мекунем, гуфта будед. Лирикаи тоҷик. Ман асосан дар лирикаи тоҷик бисёр писанд мебинам устод Зафар Нозима, баъд Дӯстмурод Алӣ. Амма хай ва ин ҳунармандони асили тоҷик ҳастанд, Зафар Нозим ва Дӯстмурод Алӣ. Беҳтарин. Аз кадомаш суруди кадомаш? Фарқаш хай Дӯстмурод Алӣ. Дӯстмурод Алӣ. Бимон гулбарги рӯи ман хазон гардад. Ту умре به خزان و جاویدان باشی. عمره به خزان و جاویدان باشی. Бимон ман сӯзаму ту дар амон бошӣ. Бимон ман мираму ту ҷовидон бошӣ. Бимон ман сӯзаму ту дар амон бошӣ. Бимон ман мираму ту ҷовидон бошӣ. Бимон ҳар лаҳза чанги номуродиҳо бар рухсорам хати ожанг бигзорад. Бимон ишқи ту чун захми ниҳони дил маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озорад. Бимон ишқи ту чун захми ниҳони дил маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озорад. Ташаккур. Овозатон хаста набошад. Гуфтан лозим аст, ки дар барномаи мо як нафар не, балки якчанд нафар аз кишвари афсонавии Ҳиндустон иштирок доранд. Номи шумо? Номи ман Милин. Мили, номи шумо? Номи ман Ҷиҷо. Суруд ҳам месароида? Мон ба забони тоҷикӣ шуруд мехонем. Суруд мехонед бо забони тоҷикӣ. Беҳтарин, беҳтарин, марҳамат. Шумо танҳо якҷоя? Якҷоя. Марҳамат. Айёр масти ханда, гулзор масти ханда, айёр масти ханда, гулзор масти ханда, аз гул ба гул занад бар дар боги дил паранда. Нав нав набои нобаш, садгуна печу тобаш, дарои сабзи рӯиш асар париде хобаш. Нав нав набои нобаш, садгуна печу тобаш, дарои сабзи рӯиш асар париде хобаш. Дар дашти ола Наврӯз, дар пушти хона Наврӯз, дар сосинои чӯпон, дар ҳар тарона Наврӯз. Дар дашти ола Наврӯз, дар пушти хона Наврӯз, дар сосинои чӯпон, дар ҳар тарона Наврӯз. Дар ҳар тарона Наврӯз. Милин, Душанбе ба шумо писанд омад? Ба мон Душанбе хеле маъқул аст. Дӯстони азиз, дар барномаи мо иштирок доранд аз кишвари Африқо. Чӣ гуна дида истодаед? Номи шумо чи аст? What is your name? Gabriel. Дар бораи Душанбе чӣ гуфта метавонед? Барои шумо писанд омад Душанбе? Well, it's beautiful around here, as we can see. Тоҷикистон як кишвари дилоро дорои биноҳои боҳашамату хело зебо мебошад, ки дар шаб бисёр дурахшонанд ва иморатҳои ҷавобгӯ барои рӯзгори осоишта дорад. Назар ба дигар давлатҳои ҷаҳон, дар ин кишвар барои донишҷӯёни хориҷӣ ҷойи зист ва ҳуқуқҳои баробар зистан басо олӣ ба роҳ монда шудааст. Мардуми ин кишвар бо донишҷӯёни дигар давлатҳо муносибати дӯстона доранд. Меҳмоннавозӣ ва самимият дар ин шаҳр дида мешавад ва ҳамеша барои меҳмонон муҳаббати хешро дареғ намедоранд. Тоҷикистон давлати амн аст. Аз ин лиҳоз мо худро дар ин кишвар бегуна эҳсос намекунем, зеро шароити таҳсил ва дӯстии мо бо ҷавонони ин кишвар хело хуб ба роҳ монда шудааст. Чанд сол ши дар Душанбе зиндагӣ мекунед, таҳсил мекунед? 7 months. 7 моҳ? 7 моҳ, беҳтарин. 7 моҳ гӯяда буд? 7 моҳ. 7 моҳ. Беҳтарин. Кадом хӯроки миллии тоҷикӣ барои шумо писанд омад? Ош, ош палав. Оши палов, беҳтарин, беҳтарин. Ака, маълум ки ба ду нафар ҳам ба аз кишвари Ҳиндустон гуфтан барои мо оши палов писанд омад, ҳам аз Африқо. Ташаккур. Хуш омадед ба Тоҷикистон. Welcome to Tajikistan. Раҳмати калон, акаҷон. Ва ин нафарам аз кишвари Африқо. Хуш омадед ба барномаи мо. Номи шумо? What is your name? My name is Michelle and I'm from Zimbabwe. Well, Dushanbe is a very beautiful city. Номи ман Мишел аз кишвари Зимбабве ҳастам. Душанбе хело шаҳри зебосту бузург. Ман биноҳои серошёнаашро дӯст медорам, зеро ҳангоми шомгоҳон ҳамеша зебову чароғонанд. Барои мисол, ман сайри бисёр гӯшаҳояшро меписандам: тамошои осорхонаҳо, боғи ҳайвонот ва тарзи бунёди сохтори меъмории сохтмонҳояшро. Ба андешаи ман, сайри шаҳри Душанбе хеле ҷолибу тамошобоб аст. Дӯстони азиз, идома дорад барномаи мо ва суҳбати худро идома медиҳем бо як гулдухтари зебо аз кишвари Ҳиндустон. Номи шумо? Номи ман Кришнасри ва барои шумо суруд мехонам. Ҳасну ҷамола хаёла монда, ширин нигоҳат ба сай ҷаҳонда, бигир дастам мастам масти ҷамола, шугам хастам бастам дил ба нигоҳат. Оҳ ту кабутариё ки париё ба гулистон дилам мебарӣ. Оҳ ту кабутариё ки париё ба гулистон дилам мебарӣ. Ҳам дилу ҳам ҷо шавем ҳардумон, ширину фарҳод шавем ҳардумон. Ҳам дилу ҳам ҷо шавем ҳардумон, شیرین فرها شویم هر دومون درد و غمیز و سیجی عاشقی رای خندیده حیران کنیم هر دومون درد و غمیز و سیجی عاشقی رای خندیده حیران کنیم هر دومون آه تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری آه تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری آه تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری آه تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری او سلسلم آید اگر بر سری بازار بازار شود از نفسش تا سچو گلزار او سلسلم آید اگر بر سری بازار بازار شود از نفسش تازه چو گلزار کمان دارد زی ابرو کمان دارد زی گیسو شکر در خندای او به پیشش خم شدای سرخوشی هر سو بوتی موجودو از البته جودو. تشکر تشکر بهترین. دوستان عزیز باری دیگر یادآور میشویم که ما رو همراهی کردن یک گروه شهروندان از کشورهای گوناگون از قبیل ازبکستان، پاکستان، هندوستان، ایران و کشور افریقا. قید کردن لازم است که دانشجویان دانشگاه طبی تاجیکستان دسته شفا که مخصوصا برای هر یک شما معلوم شد که البته با سرودهای دلنشین با سخنهای زیبا دوشنبه ما رو وصف کردن و مهمتر از همه هر سخنی که اینجا صدا داد هر سرودی که صدا داد با زبان نابی تاجیکی بود و من فکر میکنم برای هر یک شما پسند آمد چون در واقع بسیار بعضی ما رو محفل ما رو با سرودهای دلنشین خود زیبا و رنگین گرداندند. از شهر دوشنبه شنوید از دل کشور از دل کشور از شهر دوشنبه شنوید از دل کشور از دل کشور. دوستان عزیز ما برنامه رو از همین جا آغاز نموده محض در همین میدان سامونی به انجام می‌رسانیم و امید بر آن می‌بندم که این برنامه به هر یکی شما پسند آمد. روزی پایتخت مبارک. تاجیکستان ای هموطنان میشنوید این زدنی دل این زدنی دل آره منم آن دل که زنم در بدنی دل در بدنی دل ای هموطنان میشنوید این زدنی دل آره منم آن دل که زنم در بدنی دل دل شاد کند از دل پاک زین سخنی دل ای هموطنان میشنوید این زدنی دل از شهری دوشنبه شنوید از دل کشور نبض خوشی آمد تبا علی مادر از شهری دوشنبه شنوید از دل کشور نبض خوشی